Видишь, ты чё, باز یه بای برا ما بعدی بایش داد میکنم برای بای من نافسش برای سیگار دا 11 گفتم برام وзвод خطی نمیشه خب نه اگه просто هم خیلی راندوم نوی برکم گفتم 11 بگیرم کی وقتی взвод دا 11 گرفته نمیتونم چون رو سیگار نمیدونم
Daboi yo kichkukai. Бьё хайрафт. Плано камис най. Намедонам мияҷи браки накшана тамом. Бароям мегум нигоҳ ки як ҷои браки мақсад метавонӣ дар ягон кӯс просто набоша мунитан ката. User joined your channel. Алейкум салом. Mekinem ma sprint. Не, ай бозӣ кардани мака мақсад ай хидмат фоида надора ва баъд мекунан уд ҳама и хеб пада намекунан. агар бифоратон ау злой стрелок ку мақсад ами титаник дора кунам инам бозӣ мекунад и соҳибшам. Не, ин казимшон я состав доранд мақсад инам клани руинда марам гуфтан дар иҷа бозӣ мекунӣ қаттон. Не ки мада фарқ надора мақсад. Ё одам дорам ма бозӣ кунам накунам гуфт гапо. фарқ надора. рӯзи душанбе сар мешавад. омада кардам. мақсад конкрет набикунам то охирша бозӣ бекунем ака. акират соҳиби уни таҷика дуровард бо буровард бо иҷа дуровард мақсад худаш мекунад. Ман мегумаш ки мақсад ман дар иҷа бозӣ мекунам мебуровард. ҳо
Дигаш не важно, ё? агар бифоратон биёма казимшона мегум хати вали ва ё ами дарот ҳамашаем клани теҷмен медурем не мақсад чема дига клан да бозӣ кардан клани хидмон да бозӣ кунанд димроташаман одамои хичон хати ҳо иҷа меоянд не нафаҳмидем ва ё мақсад қати теҷика бозӣ намекунанд ё бе ай теҷика отдельняя просто ина клани руина коака уҷа мақсад 90 одам дорад гуфтиянд 10 кас дига Просто хитона ҷамъ кунем мақсад рота хитона кунем просто ира бугум чи дақар гавзанака вай давалира қарш кадай ки кланшона мақсад ду се рота кадай пеш бурдай ида даже чӣ надодиянд ягон чӣ надодиянд ки танкор Тайпа асос панҷа кунанд ки дешанда якек мар? хай времена мақсад метиҳем ба чӣ бо мегирем мақсад тамаи хеле рота як рота ду боз мекунем чема экрани рисора пеш бурдаира пеш бароем хоб хай мебинем не ака мек гав мезанем кача мақсад ятишда мекунем чема ему рисора мақсад хидмон бозӣ кунем тамом хай мегумшон айоз уже чӣ мақсад кунем ки беш тараф дорем бозӣ кунем Казими братат ба мақсад мегӯй мегзарад? ҳо мисол мо да фарқиш чи мо да у кланам бозӣ кунем мақсад я чикора мегирем да и кланам бозӣ кунем я чикора мегирем мисол ягон чи ҳамеша наоборот бо иҷош зур меша ки пештар меред рота очко бисёртар мегире ҳарди мо ҳо Ман ждат доштам ки инта Саша хам кунад. Мақсад Саша хам кунад дар тори сараш мон мешад. Не Дауд тариф игрои безеб дорад.
تمام خواهی میگوشون اگر مثال گفتنش نگفتن وقت میگیرم اینی که میدارم خیلی باز میکنم خواهم بگو شو به مثال با خیلی مثال جامع طرح میکنم با میان اکا اول بگو که بگو کازیم اول ضرب بزنم я вақт постоянно хати казими братат бозӣ мекардӣ حاز باز دارم خواهد فضول ҳозиам хатиам нӯи دهان خواهدش باز کردم کدوم یارم بسیار زنه чико карда 10 بای زدم من 4751 سر دفعه کردم و 4764 آخر در کنتگی که من تکنیکه را زدنی بودم ای دوید تنکش در تنهای و چیزه تران زدک من نتونستم زدم бигӯ дар ҳамин стримам дангаш мемонам خیلی охири гапи безеб неста и ҳақиқата نه من در روش گفتم مقصد چی کرد ما آخر ده ما بریدستم و یا تیر دیگه بزنم مگذرمش چود دارم آخی اومدم مرا تلقت کردک نتونستیم زده اورانی وای ما 10 تا زیاد شد احمد 4751 شد یا 4764 اگر من تیر میزدم ای میگذاشتم нагӯти ки биё талқатат кунам ягар ранги дига бозӣ карда User бляди disconnected from your кие channel. ха светам ки истай свет гум намешам ба худо ёбани ҳамира ку д тир бояд мезад бояд амира ма уже мекуштам д тир промухи сеюм тирам бояд ба худо қасам инро бояд мекуштам ба чӣ тошон мегиранд статистика бо худшо гаре намегиранд آخه او уязвими зона او наметиҳад преимущество танкай қарор наметиҳад танкай ҷимридаи савша наметиҳад не и читора ман ҳамаша гузаштагиам ман 3 аккаунт майрӯи читорос кардагиам ягон ҷои чиш нестай неки медонам чӣ хел кор менад без ҳамаи чит преимуществат метиҳад любой чит преимуществат метиҳад ина ҳозир нигоҳ кар допустим агар ми даже чист ми чите ки ми кустора мегира мисол ҳамаи ми дарахтора мегира ина ми любой карта ина даже ними карта позиция пт да без аю фара танкаи свет мешавад ка фикр мени ки дар ми ягон баландие дар пеши чӣ нест а вақте ту бемод бозӣ мени ку баъд ту бояд мушкара навадид кунӣ примерно траекторияро бигирӣ пештар бизанӣ ки дар барасонӣ а вақте ту чӣ дорӣ ку фикр менӣ ки дар пешат як позитсияе ки мақсад ки осон пробит менӣ мебинӣ пешаш тир мезанӣ мисол любой чит преимущество дорад любоеш хеле ки бигӯй User joined your channel. хеле ки бигӯй мисол преимущество надора ранги обичная неюктари нестай ана у моде ки мегӯй ки уязвимӣ у дар танкаи қарор ҳов менам мақсад чӣ мена
да танкае ки ҷимидеста бошӣ клинч менаистису да ӯ 1 грамм ёрдам намедам. Не метияву мақсад ӯ қа бисёри бад не. Мисол охи ина ҳози да пустим, ина микартае, ина немикартай, ба дасти чап ба зилёнка ЛТ рафтестай. Да ҳамиҷ агар 10 танкара монд, ҳамӯ чидораш мезана, дига намезана. Шу метавона ки чанд қа пеш уже полни карта барои ӯ понятное диёрай. Чанд қа пеш мисол не, нигоҳ ки прицелша мемона аты барои ӯра задан. Бояд ихе пастяйни мишка наводид кунӣ, картара бинӣ чӣ хелай. Бабзани, а ӯ уже зарани ин кора менам. Мисол чӣ преимущество дорад. Не охи свет да мегум. Ӯе ки рангин мекардаги ӯ вообще бо дигай. охи и дига модай, и ҳар якташ мисол чӣ ихча дорад. Салом алейкум. Алейкум салом. Созет инҷе. Ки якай ман. Нами ЛТ-100 вафирам мижай не? Задыр. Фикр менам инем ҷо омагай. Хая бор просто круг бзав. Свет нашиди? Кияла свет кард? ҳамҷанара бо накшанад. ӯ рости домондай, мумкин ала ЛТ амия пеш омад. ЛТ. Нигоҳ кам ин бети наброяд. Лам пешта биём барои байна задан ё ки намешавад. Ай пешта биём бубрум свет мешавад. Это я борам хе трак.
این تای پنج کجاش نباشه. لا آخه جمع وجرم بزنم. Это просто Русти, наша інакше. User بفهمم. disconnected from your channel. لما باید ایا پوزیسیون ببرم که تانکوی پارا نخرم. هم جوز میبرم یا تیرش میزنم. هم گذاشته با 800 زویت هست. Блять. Нам bir yagoncuk çıkı. Matraya oradan müziğin krasni linii давай добрая полный. Да бирач тараныш ягон дынгышмон. О, заебись. Бля, базара байника тахати брайш хедра. Да ягон кус бекан тарактиписи. Мане 430 ра як кирмез задам мепам. Лема якаси свет. Бля, باید نمیبرمد. آخه گفتم برابر نزنه که. من پاکه کدی میشم که. دو تنگی مای کلام برمد کو.
Tchäke жёсткий игрок, Ива. Adam jsme resvetni. Čo kada je prosto nego? Блин, чем рассветка живет? Ленم ისურაიკუ დბორში ბახდო მეზანამ სნარა ბაბოლოშ მეგზარა
Бля, диди Бадруни, баш не учиш да снаряд. Чум экранан дарам мегум.
Я вон світу намікнув. هفتصد و پنجاه باید بگذاره. بله من را پرسش 95 میبینم. لما سویچ دیم آنه ох чел не пробить, бля, хуед меня. Пиздец, бля, игра як хуруй меня, ки?
چه کیفی بازی نیست ای بخدم. Вообще نفوریدی است ای بازی تو вообще.
Recep bekemiyor kavram kapıdası. Pizdir.
термином дебурши дар борти Минотавре кашед мешавад. Даргирифт. Аммо МТ ҳамун ҷоя нигоҳ ки светат накунад. Ана ки ис наметонӣ свет кунӣ. Ми ягон кусти чиро бидӣ. Иним кустои нимҷара ягон чиро бидӣ. یه بار دیگه. اوه کنسل.
Растем дальше, Фейгман. Чапамерай светли. Vai تيرنا مزاي. بالله ما كديم أخي. با فکر یک 4-5 تا سویت کایه.
Тирави чанд зад хоҳарҷон шабгон. Як тирм загияй. Як тирм зад, почти 1400 зад.
آمد بگریز. Kijk man. خواهی میگم بیا حالا سویت که ده اخیرا بای بزنیم ما برم خوشم.
خیر کراش تدا برای بازی ها اما خوش دیگه روسیاب خویم گرفتگه کی تای مایل نباشه ها؟ مایل خیر احمد تدا Buddy disconnected from your channel.
Disconnected.